албатта ман дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди таҳқир қарор гирифтам, ба ман дашном ҳам доданд ва маъмулан ва дар бештарин ҳолатҳо ин бо дар назардошти баъзе афкори динӣ ва ё баъзан афкори бесаводонаи мардум аст, ки наметавонанд манро гуфтаҳои маро дарк кунанд ва мавриди даштному ҳақорат маро қарор медиҳанд. таҳқир мекунанд. Ман ҳамо қадар медонам, ки ҷавоби ахмақ сукут аст. беҳтарин силоҳ ин сукут кардан, истодан. Аммо бисёртари вақт ба зарари худи мо ҳам мешавад. Вақте ки хомӯш меистем, онҳо фикр мекунанд, ки мо ғалаба кардем. Не, онҳо ғалаба накарданд. Онҳо он чизе ки дар ҳамон худашон, дар ботинашону дар вайшон аст, ҳамона мебуроранд, нишон медиҳанд, ки ман ҳамин хел одам. шахсоне ки ба гуфтаҳои беҳуда мисол машғул мешаванд, онҳо ба мавриди таҳқиқ қарор мегиранд. Да, бывает. Нет, в мою нет, к сожалению. А так между собой бывает, что в комментариях ругаются девушки между собой, обсуждают что-то. Ман бисёр намешинам, барои маро таҳқир накардам. шумо масалан чӣ чизҳоро наменависед дар фейсбук, дар инстаграм? Намедонам. Ягон чиз бад наменависам вообще тамом. Ман худдорӣ намекунам. Аслан то ҳол ягон мавзӯъ барои ман вай нашудааст, ки ман худдорӣ кунам. Чунки ман медонам, ки ягон вай надорам. Ягон таҳқир нисбати ягон нафар, ягон ё бадбинӣ ва он чизе ки мисол баъзан вақт шеърӯӣ мегӯям, он вазъи кунунии Тоҷикистон ё вазъи кунунии ҷаҳон аст. Ну, что ненужное не публикую. В основном стараюсь тоже сдерживаться. Таких фотографий много, фоток тоже не загружаю.